ассалому алайкум дӯстон. Ташаккур, ки каналро пайгирӣ мекунед ва аз пеи омӯзиши забонҳо ҳастед. Ва чун дар комментарий бисёриҳо менависанд, ки ҳаст оё роҳҳои гӯем андак осон аз худ кардани забон. Албатта ин роҳҳо ҳастанд ва дар ин видео ман мехоҳам барои шумо якчанд маслиҳатҳоро пешниҳод карда бошам. Инак чӣ намешавад дӯстон? Лайк, поделиться ва рафтем. Инак дӯстон, якум албатта аз матни оддӣ сар кунед. Афсонаҳои кӯдакона барои хониш хеле мувофиқанд. Рӯйхати онҳоро дар Википедия пайдо кардан мумкин аст. Онҳо бо забони содда ва дуруст навишта шудаанд. Бо осонӣ фаҳмо мешаванд. Чунин хониш ба шумо кӯмак мекунад, ки асосҳои забонро эҳсос намоед. Хуб тарзи зебо ва дуруст хондани ҷумлаҳоро омӯхта бошед. Корҳои мураккабро барои дертар гузоштан беҳтар аст. Яъне бояд аз содда омӯзишро оғоз намоем. Дуввум, такрор модари дониш. Инро мо аз мактаб медонем. Дар ҳама ҷоҳое, ки шумо вақти зиёди худро мегузаронед, хуб гӯем хона, офис, ҷойи кор, мошин, албатта стикерҳо бо калимаҳои русӣ навишта часпонида монед, то ҳар гоҳе ки ба он менигаред, калимаро аз худ метавонед аз худ кунед калимаҳоро. Ин ба шумо кӯмак мекунад, ки калимаҳои навро ҳамеша дар пеши назартон нигоҳ доред ва бо мурuri замон онҳоро бе аз худкунии гӯем дилгиркунанда дар хотир нигоҳ дошта бошед. Ҳама чизро нависед дӯстон. Ҳамеша ба хотири худ такя накунед. Хусусан агар шумо дар кишвари дигар бошед, чун ҳамрӯза чизҳои навро мебинед, хуб хотир маълумоти бисёрро мегирад ва маълумот аралаш мегӯянд, шуданаш мумкин. Барои ҳамин албатта гӯем телефон ё блокнот агар бо худ дошта бошед, хеле олӣ мешавад ва пеш калимаҳои навро менависед. Дар охири рӯз аз қайдҳои худ албатта бояд истифода кунед, онро тафтиш кунед, аз назар гузаронед ва байни онҳо албатта калимаҳои гӯем зарурӣ пайдо мешаванд, ки мехонед ва хотир мебиёред. Ҳамеша дар алоқа бошед. Агар имкон дошта бошед дӯстон, аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода баред, на барои гӯем вақтҳои холии беҳуда гузарондан, балки барои шиносоӣ бо фарҳанг ва шахсоне, ки дар ҳамон маҳал, яъне бо забоне ки шумо омӯхтани онро мехоҳед, ҳарф зада бошанд. Бо шарофати муошират дар шабакаҳои иҷтимоӣ шумо албатта метавонед рӯи дониши худро оиди забон такмил диҳед ва фарҳанги он кишварро низ омӯхта бошед. Илова бар ин баъзан дӯстону шиносон ҳангоми чунин муошират, яъне муоширати ғайрирасмӣ, метавонанд ба шумо баъзе аз гӯем мафҳумҳоро нисбати забон гӯянд, ки ҳатто шояд муаллимон онро ба шумо нагӯянд. Кино ва мисол мусиқӣ дӯстон. Барои бисёриҳо роҳи ҷолибтарин омӯзиши забони дигар ин тамошои филм ва гӯш кардани гӯем сурудҳо бо забони аслии оригинал мебошад. Мисол, дар масъалаи забони русӣ метавонед канали расмии консерни Мосфилмиро истифода баред, ки дар он филмҳои кӯҳна ҷой дода шудаанд, гӯем бо забони содда онҳо мераванд ва дар комментарий, гӯем дар поёни описании ин видео ман албатта ссилкаро ба он канал низ ҷой медиҳам. Бо забони русӣ хонед дӯстон. Хондан малакаи забонро хеле зуд инкишоф медиҳад. Яъне кӯшиш кунед то ҳадди имкон гӯем хабарҳо ё блогҳои русӣ, газетаҳо ё донҳои русиро хонед. ҳамин тавр шумо ҳам дониши худро такмил медиҳед, ба тафаккур, фарҳанг ва ҳаёти
ҳар рӯзи минтақа низ шинос мешавед. дар ниҳоят хондан ин хуб ҷолиб аст. ҳеҷ гоҳ даъватро рад накунед дӯстон. баъзан чунин меояд ки рӯзҳо ла чандон гӯем дӯстона ва баъзея ҳам сард низ менамоянд, аммо ин тавр нест, то он даме ки шумо ба хонаи онҳо ба меҳмонӣ наравед. Агар шуморо даъват карда бошанд, пас албатта ба меҳмонӣ равед. Баҳртон албатта ғизои беҳтарин пешкаш менамоянд, воқеаҳои ғайриоддӣ ба шумо нақл мекунанд. ин муоширати ҷолиб ва осуда як роҳи олии такмил додани малакаҳои нутқи шуморо, омӯхтани фарҳанг ва пайдо кардани дӯстон мешавад. сафар ба кишвари рӯссабон. ба муҳит ё кишвари рӯссабон фаромадан беҳтарин роҳи омӯзиши забони русӣ мебошад. Агар имкон бошад, дар меҳмонхона не, балки дар оилае ё ҷамъияте зиндагӣ кунед ки забони асосии муошират русӣ бошад, агар шумо забони русиро омӯхта мебошед. Дар ин ҳолат шумо ҳеҷ гоҳ аз муҳити забони русӣ берун намешавед ва маҷбур мешавед ки бо забони русӣ ҳарф занед, ки бо гузашти вақт ҳатман самараи худро меоварад. ҳамсӯҳбат ё дӯсти рӯссабонро ёбед. ҷустуҷӯи ҳамсӯҳбате ки бо забони русӣ барояш муодилин хоҳад буд, он қадар душвор нест дӯстон. шумо метавонед аз шабакаҳои иҷтимоӣ, чун дар боло гуфтем, истифода баред, ё ин ки дар ҷойи кордарон бо онҳо шинос шуда албатта дӯстӣ пайдо кунед ва гӯем муоширатро идома диҳед. ин на танҳо барои шумо кор мекунад ки дӯстии нав пайдо кунед, балки инчунин ба шумо барои зудтар омӯхтани забон кӯмак мекунад. ва албатта дӯстон, хобби ё худ шуғли наве пайдо кунед. мисол пазро дӯст медоред, аз дӯстони худ хоҳиш кунед ки ба шумо тарзи пухтани баъзе таомҳои анъанавиро бо забони русӣ ба шумо нишон диҳанд. мусиқӣ бошад, якчанд сурудҳои анъанавии онҳоро аз худ кунед бо забони онҳо. дигар шуғл, албатта ҳамаи шуғлҳоро метавонед бо забони ҳамон маҳал аз худ кунед, омӯзед. ҳамин тавр шумо метавонед бо одамони рӯссабон зуд забони умумӣ ёбед ва шумо метавонед таҷрибаи бештари гуфтугӯ ба даст оред дӯстон. хуб, боварӣ дорем якчанд он маслиҳатҳое ки дар ин видео гуфта шуд албатта ба шумо кӯмак мерасонад. албатта ин танҳо гӯем камтарин маслиҳат аст, маслиҳатҳо бисёранд. албатта бояд то ҳадди имкон хонед, ҳаракат кунед ва албатта ба худ мақсад гузоред ва ба мақсад расед. доим муваффақ ва саломат бошед дӯстон.